Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар повороти Ленингради ноҳияи Рӯдаки қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мешавад ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдаки. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва аз ин тараф давоми маҳалла мешавад. меравем ба мана ҳамин кӯча. аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ ва мана ҳамин ҳавлии фурӯшӣ мебошад. ворид мешавем. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин, 4 дархона ва 2 амборхона мебошад. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Сароб 1. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. мо бошад абзормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳаммом ва дар дуюм бино бошад як ҳуҷра ёрирасон, чорум ҳуҷра, ошхона, амборхона ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷра сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, аз ҳамин 4 ҳуҷра фақат якташ ранг накардагӣ мебошад. 3 таи дигараш ранг кардагӣ ҳастанд, зиндагӣ карда мешавад. марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, инҷо ҳамон мебошад. сабти якум бино ба анҷом расид. мегузарем ба дуюм бино. инҷо тамошобинони гиромӣ як ҳуҷраи ёрирасон мебошад ва инҷо аллакай чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки диден, аз 4 ҳуҷра ҳамагӣ якташ бе таъмир мебошад. 3 таи дигараш ранг кардагӣ, зиндагӣ карда мешавад. мегузарем ба ошхона. ва дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед дегдон ҳаст, амборхонаам ҳаст. ва охирон дари ҳоҷатхона мебошад. ҳавлӣ ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Сароб 1. бо барқ ва об таъмин аст дӯстони азиз. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. 4 сотиқ замин, 4 дархона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.